истиқлолият ба мо ана ин хел ободӣ, озодӣ ва муҳимтар аз ҳамаш ба фикрам ки озодӣ аст, озодӣ овардааст, ободӣ овардааст. Истиқлолият ин дар ҳақиқатам як ганҷи бебаҳост. Ман мегӯям ки ман намедонам чӣ хел гуфтан мумкин ки то ба кадом дараҷа истиқлолият барои мо хушбахтиҳо овард, истиқлолият барои мо зарур аст. Истиқлолият аст ки Тоҷикистонро тамоми ҷаҳон мешиносад. Истиқлолият аст ки Тоҷикистон рӯз ба рӯз бо давлатҳои пешрафта баробар шуда метавонад, кӯшиш мекунад. Дар як чанд соли охир, шояд аз 10 сол камтар бошад, як худи Душанбе он тараф истад, тамоми республика дигаргуниҳои чӣ дар табиат, чӣ дар масалан меъморӣ, чӣ дар хониш, омӯзиш, маърифат, фарҳанг бисёр пешравиҳо дорад. Худи мана ҳамин озмунҳои ҷумҳуриявӣ чӣ қадар ба мо истеъдодҳои нава нишон дод, чӣ қадар ба мо масалан ба фарзандони мо муҳаббат нисбат ба китобу муҳаббат ба китоб хондан васеъ кард, кушода кард дар дили ҳар як кӯдак. Ба ҳамин хотир зиҳи истиқлолият.